мавзӯи дигар бозрасии давлатии автомобилӣ иштирокчиёни ҳаракати роҳро огоҳ мекунад ки қоидаҳои бехатариро қатъиян риоя намуда сабабгори рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ нашаванд. ҳафтаи равон низ дар ахбороти шабонарӯзии мақомоти милитсияи суғд садамаҳои ҳалокатовар ба қайд гирифта шудааст ки тафсилоти онро манзури шумо менамоем. рух додани ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ бозрасии давлатии автомобилиро водор мекунад ки бо мақсади ба эътидол овардани вазъи садаманокӣ аз ҷои ҳодиса гузориш дода иштирокчиёни ҳаракати роҳро ба эҳтиёткорӣ ва риояи қоидаҳои бехатарии ҳаракат даъват намояд. Санаи 28 июли соли 2020 тахминан соатҳои 21:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Алиев Ораз Ашурович соли таваллудаш 1993 истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент ҳангоми ҳаракат дар километри 57-уми роҳи нақлиётгарди Панҷакент Айнӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳотии рӯдакии шаҳри Панҷакент бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагарди 74-соларо ки аз тарафи чап ба рости роҳ мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагар ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. Санаи 1 августи соли 2020 тахминан соати 8:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатиаш TG 530 SO03 Ашуров Абдуалим Рустамович соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи ноҳияи ҳамадонии вилояти Хатлон ҳангоми ҳаракат дар километри 156-уми шоҳроҳи Душанбе Хуҷандчаноқ дар ҳудуди деҳаи Хушекати ноҳияи Айнӣ аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба ҷарраи чуқуриаш 150-200 метр сарозер шуда чапа шудааст. дар натиҷа ронанда ва фарзанди хурдсолаш писарчаи 1 сола аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштаашон дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, мусофирони дигари нақлиёт аъзоёни ҳамин хонавода ҳамсар ва бо 3 фарзанди ноболиғи ронанда бо бардошти ҷароҳати ҷисмонӣ ба беморхона бистарӣ шуданд. хастагии ронанда аниқтараш дар ҳолати хоб мондан боиси ба ҳодисаи нохушии роҳ нақлиётӣ дучор шудан гаштааст. дар таҷрибаи тафтишотӣ кам нестанд ҳолатҳои баъди дучор шудан ба садамаи роҳу нақлиётӣ ронанда ҷои ҳодисаро тарк намуда ба нафарони аз садама осеб дида кӯмаки аввалия намерасонад. пиёдагардро пахш намуда дар вазъияти барои ҳаёт ва саломатиаш хавфнок гузоштани ӯ ҳодисаи ҷиноятиест ки ронандаи автомошини тамғаи Opel Astra Муродов Амирҷон Музаффарович соли таваллудаш 2000 истиқоматкунандаи маҳаллаи 20-уми шаҳри Хуҷанд гумонбар дониста мешавад. ин ҳодисаи роҳу нақлиётӣ санаи 20 июл тахминан соатҳои 11:30 ба вуқӯъ пайваст. ронанда ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди кӯчаи 25-солагии Истиқлолияти шаҳри Хуҷанд дар рӯбарӯи бинои раёсати агентии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста пиёдагард Зарифова Фотима Ғайбуллоевна сокини шаҳри Хуҷандро ки аз роҳ мегузашт пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагар ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта бо кӯмаки дигарон ба беморхонаи марказии шаҳри Хуҷанд бистарӣ гардидааст. ҳангоми гузарондани чораҳои фаврии ҷустуҷӯӣ ва амалӣ намудани амалиёти боздошт ронанда Муродов Амирҷон Музаффарович боздошт гардид ва барои қоидаситезии дағал нисбати номбурда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаҳои 127 ва 212 кодекси ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. бо иштироки кӯдакону наврасон рух додани садамаҳои нақлиётӣ аз ҷумла садамаҳо бо оқибати марг бозрасии давлатии автомобилиро водор мекунад ки барои баланд бардоштани маърифати иштирокчиёни ҳаракати роҳ ва бартараф кардани омилҳои ба чунин садамаҳо мусоидаткунанда ҳамеша тадбирҷӯӣ кунад. бояд қайд намуд ки дар бештари ҳолатҳо кӯдакону наврасон аз бепарвоӣ баъзе аз падару модарон ё шахсони онҳоро ивазкунанда истифода бурда дар кӯчаву роҳҳои нақлиётгард гаштугузор ё дучархаронӣ менамоянд ки ин ҳолатҳо ҳар лаҳзаву ҳар соат метавонад ба садамаҳои роҳу нақлиётӣ оварда расонад. ин дар ҳолест ки дар муассисаҳои таълимӣ аз фанни қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба хонандагон дарс омӯзонида мешавад. ҳодисаеро манзуратон медорем ки бо мусоидати шахси калонсол ноболиғони рӯҳану ҷисман обутоб ноёфта паси чамбараки мошин дилхушӣ мекарданд. ин дар ҳолест ки қонунгузор барои идора намудани воситаи нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ ҷавобгариро пурзур намудааст. шаҳрванд Раззоқов Саид Абдухолиқович истиқоматкунандаи кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд бархилофи талаботи банди 12 зеи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ чамбараки воситаи нақлиёти худ тамғаи Opel Zafira рақами қайди давлатиаш 9955 SA02ро барои идора намудан ба набераи ноболиғаш вогузор намудааст ки нисбати номбурда парвандаи маъмурӣ тибқи моддаи 336 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. зимни пурсиш номбурда изҳор намуд ки барои он ки наберааш воситаи нақлиёти ӯро дуздида ягон амали ноҷоз содир нанамояд дидаву дониста ба чунин қоидавайронкунии дағал роҳ додааст ки метавонист ба оқибатҳои нохуш оварда расонад. Донам надонам грон грехтагиш ягон ҷо бида мошин задагиш ё не дай бог ягон киса ҷавои кадагиш
худам ё тимо хотирам ҷамъ бошад ақли гурон гирифтагишанда мошина ами хӯронда метавонам кутам манаш бета همین چند باره که شما همین رولت دست نبر تمام میتید چند مرتبه ҳамин ашаки якрӯзни дурӯзни тифохони ҳозир не боиси нигаронист ки волидон ба ҷои он ки худ намунаи ибрат бошанд баръакс қонуни қоидаҳои амалкунандаро сарфи назар намуда воситаи нақлиёти худро барои идора намудан ба фарзандон ё наберагони хурдсоли худ вогузор менамоянд ки ин ҳолатҳо метавонад бо оқибатҳои нохуш анҷом ёбад. Давоми 7 моҳи соли равон кормандони бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд 10 ҳолати аз тарафи ноболиғон идора намудани воситаи нақлиётро ошкор ва ҳуқуқи вайронкунандагон ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб карда шудаанд.